салом дӯстон, пеш аз он ки қиссаи худро шурӯъ кунем, аз шумо хоҳиш мекунем ки дар канал обуна шуданро фаромӯш накунед. рӯзе падар ба фарзандаш занг заду гуфт: фарзандам, дилам дидани туро мехоҳад, дар куҷо ҳастӣ? Фарзанд ҷавоб дод: падар, кори зиёде дорам. Падар гуфт: фарзандам, чанд маротиба занг задам, аммо туро наёфтам. Фарзанд ҷавоб дод: падар, маҷлис доштам. Падар гуфт: фарзандам, имшаб туро дар хӯроки шом интизор мешавам, ҳатман биёӣ. Фарзанд гуфт: падар, қаблан бо рафиқҳоям як барномае дар нақша гирифтем, ба он ҷо меравам. Падар гуфт: фарзандам, гуфтам ки як овозатро шунавам. Фарзанд гуфт: падар, телефонро бояд хомӯш кунам, баъдтар занг мезанам. Падар рӯзи дигар боз занг зад: фарзандам, кай ба наздам меоӣ? Фарзанд гуфт: падар, корам зиёд аст, вақт шавад меоям охир. Падар гуфт: фарзандам, дишаб дар хобам дидам, хуб ҳастӣ? Фарзанд гуфт: хубам, падар, хубам. ҳозир дар сари чамбарак ҳастам, баъдан занг мезанам охир. Падар гуфт: фарзандам, ҳар вақте ки занг мезанам, ту серкор ҳастӣ. туро бисьёр ёд кардам, кай ба наздам меоӣ? Фарзанд гуфт: уф, падар, уф. баъди чанд рӯзе фарзанд ба падар телефон мекунад. телефонро ҳамсоя мебардорад. фарзанд мегӯяд: падарамро мегуфтам, ки корам бисьёр аст ва омадан наметавонам. ҳамсоя чунин гуфт: падаратон дишаб вафот кард. охир он суханаш ҳамин буд. ҳозир фарзандам дар маҷлис аст ва кораш зиёд аст. ӯро нороҳат накунед ва маро шумо ба хок супоред. How it's supposed to feel.